президенти тоҷикистон рӯзи 6 декабри соли 2022 бо имзои як фармон як бора 130 судяро ба мақомҳои гуногун дар сохторҳои додгоҳии тоҷикистон таъин кард. аз ҷумла Зафар Бобизода, муовини якуми раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Ҳилол Баҳриддинзода, раиси суди ноҳияи Рӯшон, Муъмин Саломатшохзода, раиси суди ноҳияи Ишкошем, Акмалҷон Савриддинзода, раиси суди ноҳияи Мурғоб таъин шуданд. ҳамин тавр Нуриддин Расулзода, раиси суди ноҳияи Хатлон, Шамсулло Аҳёзода, муовини якуми ӯ ва Пайрав Наимзода ва Иззатулло Табарзода, муовинони раиси суди ин вилоят таъин гардиданд. Аламшохзода Фирдавс, раиси суди ноҳияи Кӯшониён, Назарён Абдураим, раиси суди ноҳияи Носири Хусрав, Фирдавс Муродалӣ, раиси суди ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон таъин шуданд. Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 6 декабр кадрҳои навтаъин дар сохторҳои додгоҳиро ба ҳузур пазируфта, аз онҳо таъмини волояти қонун, шаффофият, адолати судӣ ва баррасии одилонаи парвандаҳои судиро дар доираи қонунгузории мамлакат талаб намудааст. таъин ва барканории судяҳо дар Тоҷикистон бо фармонҳои президент сурат мегирад. низоми додгоҳӣ дар ин ҷумҳурӣ яке аз соҳаҳои аз ҳама фасодзада ба шумор меравад. дар Тоҷикистон дар умум беш аз 400 судя кор мекунанд. дар 10 соли охир тақрибан 30 судя бо иттиҳоми кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад аз мансаб рондаву дастгир ва бархеаш ба зиндон маҳкум шуданд. аксари онҳо бо ҷурми гирифтани пора ба даст меафтанд, вале мақомот одатан аз шарҳи парвандаҳои додрасҳо худдорӣ мекунанд.